салом азизон, чун ҳар вақта ман Неъмат Салимзода бо барномаи комментшо ҳастам. бовар дорам ки дар миёни ин ҳама офатҳои шабу рӯзҳои охир хубу саломату амн ҳастед ва барномаи моро низ интизор будед. Дар ин барнома мо кӯшиш кардем аз беҳтарин ва ҷолибтарин хабарҳо шуморо огоҳ кунем. Агар мехоҳед ки барномаҳои гузаштаи моро бубинед, пас ба YouTube канали телевизиони Танин ворид шуда тамошо кунед. Обуна шуданро низ фаромӯш накунед ва агар лайку коммент гузоштед, боз беҳтар. барномаи навбатиамонро оғоз мекунем. агар хабарҳоро аз шабакаҳои иҷтимоӣ шурӯъ кунем, пас дар шабакаҳои иҷтимоӣ гап аст ки Анвар Ахмедов, сарояндаи маҳбуби мо, дар якҷоягӣ бо Сардорбек Солиев барои мухлисони худ намоҳанги ҷадидеро омода кард. Анвар Ахмедов дар сториси инстаграми худ ин сурудро гузошта шарҳи бештарӣ надодаасту танҳо гуфтааст ки намоҳанг хубест ва бовар дорад ки писанди мухлисонаш мешавад. дар навор дида мешавад ки суруд оҳанги рақсӣ дошта, мазмуни он гила аз ёрест ки не ҳабиби онҳосту не қариби онҳо. агар Анвар Ахмедов суруди навро аллакай муаррифӣ карда бошад, пас Ҷаҳонгир Зарипов ва Анушервони Баҳром то ҳол ба хулосае наомаданд ки як суруди марҳум Баҳром Ғафуриро бозхонӣ кунанд ё не. Дар инстаграми Анушервон ва Ҷаҳонгир дида мешавад ки ин ду порчае аз суруди Баҳром Ғафуриро замзама мекунанду аз мухлисон пурсиданд ки давоми сурудро интизор ҳастанд ё не. Ман ҳам ин порчаи сурудро дидам ва ростӣ ба ман бисёр маъқул шуд ва ба онҳо мегӯям ки сурудро ҳатман бозхонӣ кунед. аз шарҳҳои зери навор маълум аст ки корбарони зиёд низ бо ман ҳам фикр ҳастанд. агар ошиқ наи бар ман, диламро боз баргардон, маро дар олами ишқат макун беҳуда саргардон. агар ошиқ наи бар ман, bargardon, maro dar olami ishqat makun behuda sargardon. dilbarakam girya makun tu, girya ba chashmot name zegva, ruzi shodi havu gham shud, didore ma ta qiyamat. maro makush, maro makush, maro makush, maro якчи гуфтаниам, ман ҳар вақте ба деҳа назди падару модар меравам, модарам баъд аз салом додан ҳатман аз ман мепурсад ки ту кай фарбеҳ мешавӣ. лекин ба фарқ аз модари ман, мухлисони сарояндаи 30-сола Селена Гомес аз ӯ дар ҳама ҷо мепурсанд ки ту чаро фарбеҳ шудӣ. ин мавзӯъ замоне ба авҷ расид ки мухлисони Селена Гомесро дар рӯи гилеми сурхи маросими ҷоизасупории глобуси тиллоӣ диданду ӯро мавриди танқиду таҳрир қарор доданд. ҳамин гуна саволҳои бемавриду ба мавриди мухлисон буд ки Селена Гомес баъзе аз саҳифаҳои худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ баст, вале ин кор фоида накард. ахиран дар твиттери худ ин сароянда ба мухлисонаш муроҷиат карда вазъиятро шарҳ дод. ба гуфтаи ӯ, вазни зиёдатиаш аз ҳисоби истифодаи доруҳо барои бемории лупус аст. дар интернет оид ба ин беморӣ гуфта шудааст ки лупус як бемории музмини системавии аутоиммунӣ мебошад ки ҳангоми осеб дидани ҳуҷайраҳои бадан аз ҷониби системаи иммунии худи бадан рух медиҳад. Селена низ ба ин беморӣ гирифтор шудааст ва гуфтааст ки вақте ман ин доруҳоро истеъмол мекунам, баданам обро зиёд нигоҳ медорад ва варам мекунад ки ин муқарраре аст. вақте аз истеъмоли дору даст мекашам, дубора вазнам ҷои худро мегирад. Гомес изҳор доштааст ки вай ин наворро барои рӯҳбаланд кардани онҳое ки аз вазни зиёдатӣ нигаронанд сабт кардааст. ман танҳо мехостам ҳамаеро ки аз ин гуна мушкилоти худ нигаронанду шарм мекунанд дастгирӣ кунам, хусусан вақте ки ҳеҷ кас намедонад ки воқеан ба шумо чӣ шудааст. бояд гуфт ки дар соли 2014 ташхис нишон дод ки Селена Гомес гирифтори бемории лупус аст. бинобар ин сароянда соли 2017 ҷароҳати гурдаро аз сар гузаронид. Селена инчунин аз мушкилоти равонӣ низ ранҷ мекашад.
дӯстон, медонед ки ман аслан барномаҳои консертӣ камтар меравам, зеро мушоҳидаҳоям нишон доданд ки имрӯзҳо қариб аксар сарояндагон чӣ дар тӯи маъракаҳо ё чорабиниҳои дигар ва чӣ дар консертҳои худ ба таври фонограмма суруд мехонанд. агар ки фонограмма бошад, пас чӣ лозим ба консерт рафтани ман? охир ҳамон сурудро аз интернет ҳам гирифта мешунавам. лекин ман ин навбат аллакай барои иштирок дар консерти донишманд Қутбиддинов ки 25 феврал соати расо 14 дар кохи рӯдакӣ доир мешавад, билет гирифтам. медонед барои чӣ? зеро ин ҳунарманд ба мухлисони худ ваъда додааст ки барномаи консертиаш пурра бо садои зинда доир мешавад. бовар дорам ки аз садои нотакрори ин ҳунарманд ва лаззати шунидани мусиқии зинда огоҳ ҳастед. ман низ инро ба инобат гирифта ҳатман дар консерт иштирок хоҳам кард. шумо чӣ? дӯстон, агар мо дар ин бора ҳарфе назанем, пас рӯзе мардум аз унвони барнома хоҳанд пурсид ки чаро дар бораи офати табиии Туркия хабар додиву дар бораи фаромадани тарма дар Бадахшон ва ҳалокати чандин тан аз ҳамватанон чизе нагуфтӣ. дуруст, вале тавре мебинед дар тамоми бахшҳои хабарии телевизиони танин ва ютуби он ин мавзӯъ дар сархат қарор дорад. ба ишораи боло монанд ва хитоб ба патриотҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, репсарои тоҷик Исмоил Исмоилов бо тахаллуси М1 гуфтааст ки кӯмаки тоҷикон ба Туркия ин кори бад набуд, вале ҳоло вақти он аст ки мо ҳамватанони худамонро низ ки ба мо ниёз доранд танҳо нагузорем. Ассалому алейкум, ёр бародарно, умедворам ҳаматон созем. Як гап гуфтанӣ будам. Турсияда нохушишид, бисёрит муҳтарам патриото киштен хитона барои Турсия. Хай худо қабул кунад хайртона. Неки ҳози дар давлати худмо нохушишидагия. дар вилояти Кӯҳистони Бадахшон чӣ хел медонед тарма фуромадагия, одамо бесвет, беҳеҷ чиз, бероҳ, беҳеҷ чиз мондагиян. барои вай патриотои Тоҷикистон нишон тиҳем патриотитона. Турсия некин Тоҷикистони худмода ҳози ҳар як таймо лозимем. агар аз мавзӯи кӯмак ва дасти ёрӣ расонидан ба ниёзмандон дур наравем, метавон гуфт ки ҳафтаҳои гузашта Шомен Мубориз Усмонов ва сароянда Парвиз Сидиқов дар алоҳидагӣ беҳтарин иқдомро рӯи даст гирифтанд. дар ятимхонаву хонаи пиронсолон бо ин афрод барномаи фарҳангиву фароғатӣ доир намуданд. Зиндагӣ сар ба по бандагӣ, гаҳе шону шараф, гоҳе шармандагӣ. моҳи октябри соли гузашта асосгузори Tesla ва SpaceX Илон Маск шабакаи иҷтимоии Твиттерро бо маблағи $44 миллиард харидорӣ намуд. аввалин коре ки карда буд, ин озод кардани директори генералӣ ва ба ҷои ӯ гузоштани худаш буд. вале баъдан дар миёни обуначиёни худ Илон Маск назарсанҷиеро гузаронд ки дар бораи зарурати тарки вазифаи роҳбарии Твиттер буд. тақрибан 60% иштирокчиёни пурсиш ҷонибдорӣ чунин қарор буданд. он гоҳ Маск шӯхӣ кард ки шумо бояд ягон соддалавҳеро пайдо кунед то дар ин вазифа истад. акнун гӯё Илон Маск худаш директори нави Твиттерро ёфт. ӯ мардумро бо саги Флоки муаррифӣ кард ки ба гуфтааш барои ин кор беҳтарин аст. ҳатто навиштааст ки мудири нави Твиттер хело хуб аст, хело беҳтар аз он марди пештара. мардум ин шӯхи Илон Маскро баҳои баланд доданд, лекин ман метарсам, чун одам шири хом хӯрдааст. яке ӯ директор шавад чӣ? дӯстон, биёед акнун аз ҳунарманд ва ҳаҷвнигори шинохтаи тоҷик Аловаддин Абдуллоев ки дар ҳамин шабу рӯзи соли 2022 аз олам гузашт ёд мекунем. ин ҳунарманди нотакрор дар филму намоишҳои зиёде бо маҳорату истеъдоди баланд нақш офаридааст. аз ҷумла ӯ бо намоиши телевизионии шӯхиҳои Аловиддин дар дили ҳамагон ҷой гирифта буд ва ҳатто суханҳои гуфтаи ӯ то дер дар вирди забони мардум мегаштанд. хизматҳои беназири Аловиддин Абдуллоевро ба инобат гирифта чанде пеш аз тарафи раиси вилояти Хатлон дар соҳаи фарҳанг ҷоиза таъсис дода, дар риштаи санъати театр ва ҳаҷв онро ба номи Аловиддин Абдуллоев гузошта буд. ҳоло бошад қарор дар бораи қасри фарҳанг ва маркази иттилоотии шаҳри Бохтаро ба номи ӯ гузоштан ва таъсиси осорхонаи Аловиддин Абдуллоев дар ҳоли тасдиқ шудан аст. хуш инак аризаи даъвогии даъвогар Асоева Рафидамо нисбати ҷавобгар
اسویف رفیدشو تشکر. اوید بکار نمودن عبد نیکو وارد گردیده بود. امین رو خاطررسان میکنم که در مرافعه اول ما 3 ماه مهلت آشتی داده بودیم. خیر راستی گپ سود در اینجا یگان حالت غیر استثنا نمیبیند. یعنی جوابگر اسویف رفیدشو یگان اویله دیگر برپا نکرده است، نسبت اویله و فرزندانش یگان خیانت نکرده است، رنج عذاب نمیدهد. خوش سخن به دعواگر اسویف رفیده ما داده میشد. مرحمت. تشکر محترم سودیا. اگر پرسجو کنین که برای چی سبب شد و من یک اویله بسیار آباد، اویله که بسیار خوب بود، هم دیگر محبت بود، مو مسئله من عریضه دعواگی جدا شوی را من نوشتم. مقصد در آن بود که همون عشق محبت اساس اویله چی است؟ محبت از عشق است. همون عشق و محبت ما گم شد. اول قل نغز میدید اسمات خخ شروع شدی ایقا زیبا شدی کرتا زیبی داره ها تو چخیل نغزی اوقاتات خوش شروعه ولی ای گپو تماما نیست ایقا گپ تماما نیست ایقا دول شای خیل فراموش کرده میامد عشق آمد و خیمه زد بسر وای دیلم خاک خنک دیلم هیچ دیگه نغزم نمیبینم عشق من گم شده یکم بار نمیگه که من نغز میبینم انا برام فکر کردم مگز علامم کرد گفتم نه زندگی نمیکنم. من گفتم جدا میشم آخه عشقی نباشه محبت کی نباشه چی کار میکنم اینجا خیختون یا نگاه کنین محترم سوجه یک نگاه کنین یک طوری مو یعنی سفید نشده یک اوزنگ دروش نیسته من مردم ای بودرینگه در مولیدن و ای سمیتانه کردن و قیموق کردن و جرغود چی روغن و حکام چی اوزنگی دنیا در روی من این باری زندگی را آسونه کشیده بودن قطعی آدم بی‌پروا نازد نبینم یه خیلی با چشمای محبت سینما نگاه نکردم دیلم نمیسود. خوش تشکر. شما چی میگوید جوابگر اسویف رفیدشو؟ تشکر. رستیگه عریضه دبوگر اسویف رفیدمو را ما اعتراف نمیکنم چون که اولون که رستیگه من جدا شدنی هم نیستم. ما عاشق شده گرفتگیم همین زن فرزندم هم دوست میدارم و اونی که شما زیر نسبت جدا شدگی این کس عریضه کردن باید بفهمن چون که دلی من فکری من پورا به فرزندم و من رستیگه زیر یک نیت کردم که میخوام ما همدیگر را بفهمیم زندگی کنیم. این کس من همدیگر ما عاشق شده گرفتگیم چون چون میدونن که مرا در دیها همه قشلاقی که تولد شده بودیم تو مکتب میونه و تو کلان شوی را همه مرا شاروخ میگفتن. برای میگم که به جدا شیم من 3 فرزندم با تکرار چند میگم من 3 فرزندم 2 تا شما میگیره و قکی پدری کردنی باشه چه بگیره کلون کنه آخی نه خیلی نمیشیده و چه خیلی میشیده که 2 فرزنده او میگیرته 1 فرزنده من هر 3 شم میگیرم ما مرده که ما کلانشو میگیرم اگر قدر سخت خوش داشته باشیم برای فکر کنه با مولت اشتی بتین فرزندو را خودم نگاه میکنم تو بلاکشون نمیکنم. نه 2 تا شما میگیم مقصد دیگه جایش بحث نیسته فهمیدی؟ نه 2 تا شما میگیم نکشید. نه گفتم نه 2 تا شما 1 تا شای خودت تموخت که جای بحث نمیجا که برو کتاب دیم پیشم ایزون نکشی و چشم شبینی میخرد اوزی وزنیر نغلطه 2 تا شما میگیم چه او بگیرم مالش نه گفتم نه 2 تا شما تا شای خودت 2 تا شما تا شای خودت بس که این باخت فشارم بلنده در مرا یک وقت فشارم بلند شدم الله میگیره گوش کنین هم 3 فرزنده 2 تا شما میگیرم پدری میگیرم پدری زیاد که داشته باشه تکرار میشه بگیره اکشه خودش بگیره نه 2 تا شما میگیرم یکیش تو بگیر. گوش کنین یک تکلیف محترم شدم یک تکلیف هازی ما میریم خانه سال آینده میایم 1 سال پس میایم دیدم باز دیگه به قدر پولم نیست قبارم ندارم خیلی به هر حال یک زور میزنم فرزندام سال آینده که 4 تا شدن انا بعد میم در اینجا و تقسیمات عادلانه برابر تقسیم شد میکنیم 2 تا من میگیرم 2 تا همین خیلی تکلیف من خلاصه اومد.
Дмитрий Нагиев ки борҳо маросими супоридани ҷоизаҳои телевизиониро дар бахши мусиқӣ бар уҳда дошт, имсол даъватҳоро рад кард. Шомен дар як паёми видеои ба сарояндаҳое ки номзадии худро барои гирифтани ҷоизаи Муставе пешбарӣ карданд, хандидааст. Ба ишораи ӯ ҳоло ба одамони таъсиррасон таваҷҷӯҳ доранд, на ба одамоне ки талант доранд. Я благодарю концерн Муз-ТВ за предложение провести в этом году церемонию награждения. Спасибо большое за доверие. Видимо, корбарон сабаби рад кардани Дмитрий Нагиев ва чунин тасмими ӯро нафаҳмиданду аксар навиштаанд ки чӣ гап шудааст, аммо баъзеҳо ишора карданд ки ҳарчанд Нагиев ба сиёсат кор надорад, аммо амалиёти махсуси Русияро хуш қабул накардааст. ҳатто гап шудааст ки гӯё Дмитрий Нагиев кадоме аз тарафҳоро маблағ гузорӣ кардааст. дар ҷавоб ба расонаҳо Нагиев гуфтааст ки он 200 миллионе ки ба сари ман бор карданд, аслан он пулро надорам ва ҳеҷ вақт ҳеҷ тараферо дастгирӣ накардаам. азизони дил, агар то ин лаҳза моро тамошо кардед, пас кофист. Раҳмат, зеро мо аллакай хабарҳои ҷолиби ин ҳафтаро ба анҷом расонидем, лекин ин маънои онро надорад ки бо дигар шабака гузаред, зеро барномаҳои ҷолибу диданӣ дигар дар пеш аст. Моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва YouTube пайгирӣ намоед. Хайр.